фирдавс муҳаммадиев дар гурӯҳи фейсбукии гражданское общество акси як маълумоти умумӣ барои шаҳрвандони тоҷикистонро нашр кардааст, ки дар он ба ин муҳоҷирон қадам ба қадам фаҳмонда мешавад, ки баъди 15 июн барои қонунӣ кардани буду боши худ дар Русия ба кадом идораҳо бираванд ва чӣ кор кунанд. ёдовар мешавем, аз 15 марти соли 2020 то 15 июни соли 2021 бо фармонҳои президенти Русия Владимир Путин замони буду боши шаҳрвандони хориҷие, ки ба сабаби пандемия дар қаламрави Русия дармонданд, ба таври автоматӣ тамдид мешуд. вале мақомоти Русия аз моҳи апрел ба ин су доимо ҳушдор дода истоданд, ки шояд ин шароити боимтиёз ки ҳар 3 моҳ ба фармони нави Путин тамдид мешуд, баъди 15 июн дигар тамдид нашавад ва муҳоҷирон муваззаф мешаванд, ки дигарбора ба идораҳои муҳоҷират муроҷиат карда буду боши худро дар Русия қонунӣ кунанд. бино ба омори вазорати корҳои дохилаи Русия, дар ҳоли ҳозир дар ин кишвар беш аз 1 миллион аз шаҳрвандони кишварҳои СНГ ғайриқонунӣ қарор доранд, аз ҷумла 332 000 шаҳрвандони Ӯзбекистон, 247 000 шаҳрвандони Тоҷикистон, 152 000 шаҳрвандони Украина, 120 000 аз Озербойҷон, 115 000 нафар аз Қирғизистон, 61 000 шаҳрвандони Арманистон ва 49 000 нафар аз Қазоқистон. мақомоти Тоҷикистон низ дар ин авохир ба такрор он муҳоҷирони тоҷикеро, ки феълан дар қаламрави Русия қарор доранд, ҳушдор дода истоданд, ки то 15 июн худро дар идораҳои муҳоҷирати маҳаллаи зисти муваққатии худ дар Русия сабти ном кунанд. аз ҷумла намояндагии мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия муҳоҷиронро ҳушдор дод, ки агар шумо буду боши худро дар Федератсияи Россия то 15 июни соли равон ба расмият надароред, ба таври худкор ба рӯи хати шахсоне ки вурудашон ба Федератсияи Россия манъ аст, шомил мешавед.